Курси доллар поён рафт. Акнун курси рубл боло мешавад ё ин ки не? Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз душанбе, 5 май. 100 доллар баробар ба 1038 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1178 сомонӣ. Бародарои азиз, аз шумо мисли ҳар вақта хоҳиш мекунем, ки дар видео якта лайк бимонед, ба канали мо обуна шавед. Ай шумо чизе намерава. Раҳмат барои дастгирӣ, Худованд аз шумо розӣ бошад. Ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубл ба 125 сомону 70 дирам баробар аст. Албатта, хабар гирифта шуд аз Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешкаши шумо гардондем. Мадина, валлои қасам, ай мана намегово гирифтагиам барои алафкашӣ. Агар неку ман тра зинда намемонам, барое ки хиёнати бузург кардӣ, ман датра намебахшам. Рошк ба Мадина рахчана мебинам. Дар ин дунёе ки номаш олам аст, умран олам дорем, номаш модар. Дӯстони азиз, кадоме модарашонро дӯст медорад, лайка биҷақа. Ба никобияй чӣ нағмаи худош? Ой, накашид, шид, бира, кашид, бира.